بين أصحابي بين أحبابي بين أحبابي. ассалому алайкум тамошобинони азиз, мехоҳам имрӯз магазини Апай Марьям аз шаҳри Москва барои шумо шинос кунам. Дар магазиншон ҳамаи чиз ҳастай, форма спортивни, формаҳои турецкӣ, рӯймолҳо, шарфҳои турецкӣ, тамоми чизҳо бигем плашовкаи набине, плашовкаги костюмчакҳое ки беостинакан, бигем чизе ки шумо дар экран мебинед. Марҳамат, як лав тамошо кунед, тамоми чизо ҳаст, борошон ҳамаш ай Турсия. Адресҳои магазиншон: метро Дубровка, торговый центр Дубровка, 1 ряд 156 магазин. Доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ҳам Оптон, ҳам Розница. Инаи спортивни формакашон набинед, мада беҳад маъқулан. Ина расмошон, силкаи каналшона дар якум комментария закрепид мекунам. Дроен бо ҳамин наворҳошона, куртуҳошона якта ба якта аз видеоҳошон тамошо кунед. Метавонед ки дар анами рақамҳое ки дар рӯи экран менависен, занг мезанен. Номшон Апай Марьям, се ки барои шумо маъқула скриншот карда роӣ мекунед. иншоаллоҳ роитон мекунанд. Тамошобинони азиз, беназорат намонед, омада дар каналшон ҳатман подписатсия кунед, тамошо кунед, чизҳои маъқули дилтона биёвед. Рӯймолчаҳоро ҳам доранд. раҳмат ки суханҳои моро дар замин намегузоред, бо мо ҳастен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. силкаи каналша ҳатман дар якум комментария закрепид. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. امروز سحر کتی مغازین لنتا اومدم. میکسر تماشا کنی. نیاتی میکسر خری. نصیب انشالله یا تا فرموچکا رفته مغازین گرفتم. چیزای برای کاندیترسکی اگم گلی ساعت برگمونی هم خیلی نکفتم، خلاصا نیافتم. حاضی میبریم تماشا میکنیم. کنار خوشون چانس مای چه خبر اسکیت که رفتیسته نرفتیسته یک جای میبینیم. ҳаво қахме ки бадам меёне ки барои одамо пиёда мегаштагӣ қиин. анам хали миксер мехоҳам гирифтан. бне даже 4000 не 3500 5000 будан чума миё хаз мебинам бо ку иёш чӣ фарқ дора қиматош арзонош. айма дорум неким истифодаш намебарам. блендеракам удобнее киям хушрубаи светияи блендер осунаки бада козма юра як проверка када бром. тамошобинои наи миксера гирифтам. проверкаш кард. бабоини хеле мекаша дилам. хеле ҳоли якта орзу дорам. орзум иншоаллоҳ амалӣ шава. ба миём айнаира мегирам. ҳар хела нархош будай бадами пеши фасонша иншоаллоҳи раҳмон мегирам. аста аста ҳама чизи рӯзғора ҷамъ кардастам ҳозирашда. хай микроволновка дорум, мультиварка дорум. анай хеле ноҳолибо мегирам дар оянда. ҳозиё зарур нестам барои ман. чизои зарурӣ пас бисёр мекунам. миксер зарур буд. ӯ миксерам вақте ки контракт бисёр мезади тахма ясох овоз мебировард. иҷа омадам адели инам хали чизако як гул гирифтам. тамошобино гули ваяй свежий бутестам живой. гули пластмассинеи живой гирифтам. инами ҷаҳози тамошо дорум. чӣ надорум гуфта фикр дорум. роди дитта бигӯям теп ина чизи меё кофтаги мада иҷа бидаю куям чиз бошад. ичум чӣ буда термон барои градус. аммо барои гули садбаркнак ё кофтестам. чизе ки ман мехоҳам ман надорум да иҷа нест. ҳамаи чизоро ман дорум.
Ismش nimtari. Ягон кусачак хшруак бигирам. Кати крышкаш буша. Тамошобино харид макада бромадам. Такси файрот кадам, такси ждат дорам. Аку берун субҳ дамидестай. Як ду чизи дига ҳам дар кораи зиёра бурда дар хонаи акам мемонам. Бо мирам сӯи даркорӣ ман мегирам. Шавҳарам соати 10 миём мебарамад буд. Оз қариб соат 10 нашида. Такси файрот кардам, бери ханак да иҷа истодам. Да драни магазин да. Оз биёя баднасиб бромада мерам. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Иҷа омадам ки барои тог мекнику подставкае ки тог мехӯра. Ҳамхали якта гирам. Янган гуфт ҳамиҷода мефурӯшад. Куҷоишда? Иҷа тамошобинони азиз, магазини битовая техника дуромадам. Аяла тамошо када ани аппарати билинчикпазакай 4000 будай. Ма дорум 4 тагаша майдаакай айма. Хосази мада чи дар курай. Мада плитаи 4 тагора тамошо кунид дуромадам. Хай ай як ҷиҳат учси дар кори мақсад барои торта гуфтум ай ҳамиҷа пурсам ки дуромадам баробар пурсидам надоштиян. Аним хе баъд аяла тамошо кардам ҷои ҳами плитаҳора. Плита ай 11000. 11000 дута плитача дора. Кати духовкаш инаи миксерошон 8000, 9000, 10000 ҳам ҳаст. Анаи плитаҳошон ай як лав бигем ревизия карда буромадам. Плитаи хеле электрически болош поёнакаш духовка дора 23000. Ҳами 23000. Инаиш бо 28000 иш. Духовкаҳошон калони хушрӯ 29000 буда. Я рубл кам. Духовкаҳошон калони хушрӯ. Мада духовкаи калон маҳқулай. خلاصه در این مغازین تمامی چیزی هست. اینایی خمیر تنکنک، اپاراتی خمیر تنکنک 1500. انایی 11000 بالاش دو تا پلیتچه داره، پایینش دخوفکه داره. نه؟ این هم مقصد خوشروی نقص. نزدیک بشه بخریم برام در خانم بمونم. انایی 4 تاگش نرخش 21000 چنقه. انایی زردش 18000 چنقه. 18100 چانسم واسه این یوشا بینه همش نرخوشش همه قیمتش اینه 13000. اک نمیدونم ایش با ایروش با فکرم این ساعت نشون میده چند ساعت دم میمونیم خیلی میکنی ساعت نشون میده ایروی همیش قیمت تر ای همه قیمتش اینه 13000. دیگرش 28 23 اینه برای اتوکنی واسه خیلی تماشا کردم خیلی دلم هوشید. اوتیکه که من 6500 یا 6000 یا 6000 گرفتگی بودم اوتوکم نگاه کنی 8600 روبل شده اوتیک من 1500 قریب 2000 نخورد. اینجا آمدم تماشاگینا یک اینمی 10 روبل را داشتم گفتم که یک وقت نبسند یکم تاش میگیریم چند بار کدگیم یکم بازی چرا میمی قپه هوی بکنه خب که نمیشود ده خجونه که بده چون می اپارات چون بسم الله الرحمن الرحیم یک تحک شب میگم که بشود به نهایت زور میشود که دروغ خیلی میکنم. اینجا تماشابینان عزیز بگوی دروشکای خانه اکم ده همه محمد دو پاره ده اموزه دختر که همه را بمانیده ما بدوم اینم برآمده ایستاده نه بمانیده ما بدوم میگم برای مایداکو نیست برای کالونو های نه خیلی انگام گفتی آرزوی محمد عملی کردن در کره گریان کدک اول در استا موندن شه уже میدونه بای بچه انگام دوید میدونه уже در چند میدوی نمیگه سخت کنه سکورسش سخت کنه ده ما بدوم اینه تماشا کنه که کاری کده کشه هم قخرسنده
میگم خودمونم بگیره، میگه که ها اومده محقول شد، میگه بیا خودمونم بگیره. یکم بوره بینه ماشاءالله تانسته بچه من خشرو کدسته. خرسندیشه دیگه قرار نمیسته، میگم فرو نه، میگه بس ایتا، میگم نه، میگه محقول شده شه. داداشون 18 دوره امرو آمدیم کودک رفتیم تا آمدن شده پاشد که بازی کنیم. خم دا پر ست کام ایستودم بوزی دورن. بکرم فاطمه را نگاه کنه غلطه. اینجا تماشابینا شوهرم آمد گرفت مانه که رهبر آمدیم در راهم. اینجا آمدیم برای مرغامون گندم گرفتیم، میده چایده را همه را کروسید کردیم بگیم در ماشین. سفرامون بخیر. ای همو زواده که آمدیم گندم خرید، سگوشون اخرانیکوشون در دهنی در استودگی. انشالله حق راه میبریم بود نوره از خانه دوام میتیم. тамошобинони азиз соқ саломат расидем, омадем зраза хомшурбо дохтам, хомшурбом ҳам тайёр шид. иншоллоҳ бо ошам дар ният ҳаст. тамошобинони азиз ина миксерам ҳозир ҳуй мекунем, иншоллоҳ як ҷоя абзор мекунем. и скотчро хидм кардам барои вай неудобно шуд. айхонаи неудобно шуд, айхонаи ангамро овардаанда скотчш кардам, скотчро хидм кардам. инаи инструксияш, ина михалинай миксер хидаш наким арзон гирифтам. ҳозир полни брорум чизо шайдранаш. инаи ба фикрам болошда мепӯшони ку вақте миксер мекунӣ ба айҷа чизошро меандозӣ ҳавайя. муддатагаш часпак дошта, вақте мемонӣ мечаспа. часпидаги уже фасонак мошаллоҳ. орзу мекардам, орзу тамошобино бовар кунед. инаи насадкаи хамиршӯрак шавефикма оҳанияй оҳанай иш пластмасса. анаиш насадкаи ба фикрам якҷоя мекуна ку орду ҳамаи чиза якҷоя мекуна. авая анаиша гуфт меҷиқи и боло мешава. аиша ина мехе остак меҷиқиша худаш хича ҳуй мекуна. иншоллоҳ мавлуди мустафояй пага иншоллоҳ насиб карда боша.
ягом чӣ мепазем, ягом торта, ягом чизе иншоаллоҳ ки мепазем. хеле ба фикрам бос так мечиқиша тамом чаша мечиқи поён мекунӣ. Иҷа фикрам скорскшай пасту баланд мекунӣ. Я бор гирёнаш кунам ози разведкаша гирён кардам. Пештар кунам мегум часпидагия. Фасон мошалло беҳтарин чиз харидам барои хидмат. Аҷоибот маҳқулум шид. Стоит тамошобино, стоит меҳнатако. Рахи мекунӣ. Иша чихе мегирифта буш. Тавуш медодай? Бас нимат мешидай. Беҳад мустаҳкам. Ира бинед чихе сахт қапдеги иҷа. Ира мемонӣ бо ина ира мепӯшонӣ. Тамом айна иҷаш рехтан мегирӣ ингредиентура. номи миксер хоме клуб наҷаш наистагиай. оли мепурсанд баъд миксерта номша бинавӣ, суратша бигироӣ ки ина сураташ кадомида маҳқулай скриншот кина. Ина иҷа насадкоҳош 3 намуд насадка дора. Барои торт наистагиай ина иша, барои иш намедонам расми чияй. иш хабге миксер барои хамирам да ҳами ба ҳазир мешурида. Аҷоибот фасонак. Насадкоҳош кати. Ина тамошобино насадкоҳош, ина хидаш. Ҳамаш шӯи фасонак. Ана ки насиб иншааллоҳ пухта пазҳои навбанав баҳри шумо пешкаш мекунам. Ба инаи китоба доданма. Китоби рецепти ҳар чи дар иҷа ҳаст. Рецептай фақат чою, пирожнию ва завтрак чихе тайёр мекунӣ. Ҳамаш рецептош дар иҷа ҳаст. Хулоса ина миқа хариди имрӯзаи ман. Насиб иншааллоҳ бо дар насибмон боша. Бо ҳама чизои мехостагӣ хидма мехарам. Бо меҳнати ҳалоли дасти худам. Албатта ки бо дастгирии шумо тамошобинони азиз. Ин ҳама дастгириҳои шумояе ки шумо моро тамошо мекунед. Ман ана михо орзуҳомо амалӣ мегардонам. аз худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. ҳаматонда раҳмат. тамошобино айнава сибирс чӣ харидам? хела магазино гаштам бигем 1-2 соати ровно магазинора гаштам. ҳозир ман бисёр ҳамин абзори мақсад уют чихе мақсад порядка мекунӣ, хушрӯ мекунӣ. ҳам хеле видеоҳои урусо уйгурро ҳам хеле инора бисёр тамошо мекунам. барое ки дар тоҷикои худмон хеле видео бигем практически нестай. бигем ман мешава беҳад камай. видеое ки мақсад на хонара хушрӯ порядка мекунӣ, дуруни холодильника, дуруни шкафора ҳами хеле ҳозир бигем фақат тамошо дорум. барои холодильникам корзинка як таба дутай дига гирифтам. просто борум вазбин шид. ай магазин то хонара мақсад хай ба таксирам омадаму всё равно как-то гуфтиям чизо некрасиво дастам бисёри бачид. ина ира 450 сум гирифтам. ира барои орд гирифтам. орда гуфтам дами мебезам 4 кило мебарам ё 6 кило мебара. ана меха мебара ба фикрам як 6 килора ба ҳазир мебара. хай бо мебинам чанд килора мебара. барое ки орд бисёр дар корум мешава. ҳамида мебезама дами таҳаки дастам мегем дар тори усталак мемонам. тозааки ҳалолаки хушрӯак бо даста дора. ира барои орд гирифтам. иёра барои холодильникам гирифтам дута корзинка. барои мақсад якташ дар помидор бодринг монам. яшикчаи поён ҳастаю. мо мевагимон беҳад шавҳарам ки бисёр мебиёра. мехоҳам ки отдельно ҳар як чиза ҳам хеле холодильникда хушрӯ гирифта монам.
баъд ӯ карат сета контейнер гирифтагӣ будам. Яташа бринҷмона кардагим, яташа шакармона кардагим, ятай дигаша макарони вермишелмона кардагим. Иша барои ду намуд макарон гирифтам. Инами худаш барои макарон буда бинӣ. Расми макаронай. Ду намуд макаронак мегирам, мерезимаш. Айнаҷа вақти авқот кунида мерези. Дубняки хушрӯ як пачка мебара ба фикрам ба ҳазир. Як зард, як кабуд гирифтам. Иншоалло бобурам бо як зард, як кабуди дига мегирам. Ба инаира гирифтам барои хамиркунак. Даҳнак дора гуфтам ку 350 сум, ёра 180 гирифтам. Ёша ба ёдам нестай. Ё 160 гирифтам, ё 170 як донаша. Анаира ҳозир дарунша ҳуй кунам. Ина дарунша бинед чӣ қараки хушрӯвак. Қати даҳнакаш бо базебакай маҳкам мешавад. Даҳнакаш бо ҳуй мекунӣ. Ба тамошобино ина ёра гирифтам. Инаи барои торт. Инаи тов мехӯрад. Барои гул мондан тов мехӯрад. И 550 сум буд. Ҳамин қабд ё 570 сум буд. Ҳамин қа гирифтамаш. Хушрӯвак. ҳоли хай бо насиб иншаалло бо дастмо рости хушрӯ шава бо дар оянда бо пешравиҳом хубтарак нақсарак шава бо оҳаниша мегирам. Оҳаниш бо айда калони хушрӯвай қат ягом духовкаи калони фасон мегирам. Ина иш форма. Форма барои тортбазӣ. Инами расмашда ҳастай ку инами круг. Як долго бигем ки хушрӯ барамона. Инаи ҷаштата бай дора. Инаи ки калонаш мекунӣ. калон мешава. Ина яка мебарӣ даиҷа маҳкамакш мекунӣ. чанд қай хоҳӣ калон мешава. чанд қай хоҳӣ не инҷа размерш нестагия. денги ҷо боша размераш. чанде гуфт ки хулоса ина размераш чанд қа мешава. стрелка кадагиайку 26 сантиметр. дамо байнаш на 16 ба 30 сантиметр калон мешда. бо ина майда мешава. духовкаи ма майдаакай. анами қа мумкин шавада духовкаи ма. ҳамин қашан нормале. бо хоҳӣ мақсад не майдаак бо баланди хушрӯ мекунӣ. бо хоҳӣ боло ба боло тортои боло ба болои 3 этажа ҳами кати хушрӯ када мепазӣ. ҳар хела када. баландишам 100%. тамошобинони азиз, як салат барои ош кардам. дар ин салати ман тамоми чизе ҳаст. худам нағз мебинам хеле салате ки ҳамаи чӣ доштагӣ бошад. ана гилаи ангам дод. ана ошам бардоштам. тамошобино барои мо иштиёи таом, касоне ки хурдестиянд ба шумо низ ҳамчунин. то наворҳои оянда худованд ҳамаи шуморо дар паноҳи исматиш нигаҳбон бошад.